салом дӯстони ман. Вақтҳои охир дар баъзе ҷоҳо мебинем ё мешунем ё дар шаҳрҳо меоянд ки камтар оиди TikTok маълумот дода бошем ва истифодабарандагон мехоҳанд оиди TikTok маълумот дошта бошанд. Пас имрӯз нашр мекунем оиди TikTok, истифодабарӣ ва регистратсия. Рафтем. инак дар тавсири TikTok чунин омадааст. TikTok ин видео шабакаи глобалӣ мебошад. ин ҷо шумо видеои кӯтоҳ, диққат, видеои кӯтоҳи аҷоиб тамошо намуда лаҳзаҳои аҷоиби ҳаёти худро ба ҳамагон нишон дода тамошо карда метавонед. маводи нотакроре омода кунед. барои ин аз маскаю филтрҳо ва стикерҳои барнома истифода баред. ҳаёт тез мегузарад, ҳар лаҳзаи он қимат аст. инак барои установкаи барнома аз Play Market истифода баред. ворид мешавем, меёбем TikTok, пахш мекунем установить. баъди установкаи тез ба барнома ворид мегардем. андак загрузкаи барномаро интизор мешавем. аз қисми поёнӣ кнопкаи маё интихоб мекунем. баъдан мегузарем ба регистратсия. роҳи мувофиқи регистратсияро интихоб мекунем. барои мисол рақами телефон ва почти электронӣ. дар идома рӯзи таваллудро нишон медиҳед. суроғи почти электрониро интихоб карда онро нишон медиҳем. рақами телефон ҳоло шарт нест. пароли мушкиле фикр мекунем. верификатсияро мегузорем. мисол ана ин қисми пазлро ба ҷояш мебиёрем. ба худ номи истифодабарандаро интихоб мекунем ва кнопкаи регистратсияро пахш мекунем. ана тамом профили TikTok-и шахсӣ омода гардид. тариқи кнопкаи главной метавонед видеои дигаронро тамошо кунед ё видеои худро ба дигарон нишон дода бошед. инчунин метавонед боз як профили худро дохил кунед ба ҳар ҳол агар лозим шавад. ба аккаунти худ мегузарем. аз қисми болои кнопкаи 3 нуқта настройка интихоб мекунем. саҳифаро то охир тоб медиҳем ва кнопкаи добавить аккаунт интихоб мекунем. дар идома метавонед аккаунти нав бароед ё тариқи аккаунти қаблӣ ворид шавед. мехоҳед маълумоти бештар дошта бошед, лайк моед, шарҳ нависед, ҳатман ҷавоб медиҳем. TikTok дӯстон.